бахшида ба рӯзи милитсияи тоҷик дар кохи фарҳанги шаҳри Исфара ҷамъомади тантанавӣ баргузор гардид ки дар ҷараёни он роҳбарияти мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ, вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон, ҳайати шахсии шуъбаҳои вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Исфара, собиқадорон, иштирокдорони таҳкими сохти конститутсионӣ ва оилаҳои кормандоне ки зимни иҷрои вазифаҳои хизматӣ фавтиданд ширкат доштанд. раиси шаҳри Исфара Баҳоваддин Баҳодурзода бо баробари изҳори таҳнияту муборакбодӣ ба ифтихори рӯзи милитсия, таърихи таъсис ва ташаккулёбии мақомоти корҳои дохилии кишвар, нақши он дар таҳкими истиқлолияти милливу давлатӣ ва фазои осудаву ором дар кишварро тазаккур дод. зимнан гуфта шуд ки кормандони милитсия дар давраи соҳибистиқлолии давлатамон санҷишҳои талхи таърихиро паси сар намуда, дар таъмини амнияти давлату миллат саҳми арзанда гузошта, борҳо исбот намуданд ки барои онҳо арзишҳои ватан, истиқлолият, ваҳдат волою муқаддасанд. маҳз ҳамин истодагарӣ ва садоқати онҳо ба савганди ҳарбӣ буд ки дар сарзамини аҷдодиямон фазои орому осоишта ҳукмфармо буда, мардуми тоҷик баҳри ободии ватани азиз саъю кӯшиш ба харҷ медиҳанд. мақомоти корҳои дохилӣ чун пештара дар мубориза бо ҳама гуна ҷинояткориҳо, хоса дар самти пешгирӣ ва ошкор намудани ҷиноятҳои хусусияти террористиву экстремистӣ дошта пешоҳанг буда, имрӯз бо таҷҳизоту дастгоҳҳои замонавӣ таъмин гардида, сатҳи дониш ва малакаи касбии ҳайати шахсӣ боло меравад. дар ин радиф саҳми мақомоти корҳои дохилии шаҳри Исфара дар ҷодаи мубориза алайҳи падидаҳои нави ҷинояткории муташаккил аз қабили терроризму экстремизм, муомилоти ғайриқонунӣ, яроқ ва аслиҳа ва маводи мухаддир, куштор ва ғоратгарӣ зикр гардид. муовини вазири корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон генерал-майёри милитсия Раҳмонзода Саиднақш Ҳаким аз номи вазири корҳои дохилӣ генерал-полковники милитсия Раҳимзода Рамазон ҳамроҳ кулли кормандони мақомоти корҳои дохилиро бо иди касбияшон табрику таҳният гуфта, дар ҷодаи хизмати бошарафу пурмасъулият ба нафъи давлат, ватан ва халқи Тоҷикистон ба ҳар яки онҳо саломатӣ, азму иродаи қавӣ ва барори кор орзу намуд. ӯ ҳамзамон изҳори боварӣ намуд ки аз хизматчиёни қаторӣ то афзарони баландрутба мин баъд низ барои ҳифзи тартибот, таъмини зиндагии осоиштаи мардум, пуштибонии сулҳу субот ва таҳкими волояти қонун дар ҷомеа нерӯи ҷисмонӣ, маҳорати касбӣ ва донишу малакаи худро дареғ намедоранд ва ба халқу ватани азизамон беғаразона ва бо дасту дили пок ва содиқонаву софдилона хизмат менамоянд. дар ҷараёни ҷамъовади мазкур ҳамчунин аз ғамхории доимии мақомотҳои давлатӣ дар самти фароҳамоварии шароити созгори корӣ ба кормандони мақомоти корҳои дохилӣ ёдоварӣ карда шуд. баъдан дар вазъияти тантанавӣ ба як гурӯҳ кормандони мақомоти корҳои дохилӣ, собиқадорони соҳа ва фаъолони шаҳр барои ҳисси баланди масъулиятшиносӣ, садоқат ба ватану миллат, пуршарафона иҷро намудани вазифаҳои хизматӣ, иштироки фаъолона дар таъмини тартиботи ҷамъиятӣ, ифтихорномаву сипоснома, медалҳои ҷашнӣ, рутбаҳои навбатӣ ва тӯҳфаҳои хотиравӣ супорида шуданд. мавриди зикр аст ки дар арафи иди касбӣ бо нишони қадршиносии қаҳрамонаву ҷонфидоии насли кӯҳансол аз ҷониби роҳбарияти мақомоти корҳои дохилӣ айодату дидорбинии собиқадорони соҳа сурат гирифта, кӯмакҳои моддӣ дастрас карда шуд. барномаи ҷолиби идонаи фарҳангӣ иборат аз сурудҳои тараннумкунанда аз фаъолияти шабонарӯзии милитсия, васфи ватан, садоқат ба халқу миллат, хизматҳои шоёни пешвои миллат анҷомбахши чорабинии идона гардид.